давоми хониши бадеӣ повести субҳи ҷавонии мо. бачаи талабида гирифтагӣ. аз рӯзе ки ман худро шинохтам, дар сарам кукулча буд. гумон мекардам ки ман бо вай зоида шудаам. ин кукулчаи зормонда ки аз теппаи сарам овезон шуда меистод, боиси хафагиҳои аввалини ман шуда буд. зеро дар вақти бо ҷуроҳоям ҷанг карда даст ба гиребон шуданам, маро дар муқобили онҳо оҷиз карда мемонд. хусусан дар вақтҳои гӯштигириам кукулча балои ҷони ман буд. ҳикоятҳои полвонии падарам маро ва бародарам Азизхонро ба шавқ оварда, дар дили мо ҳаваси полвоншавиро бедор мекард. майли Азизхони 13-сола аз ҳамаи бозиҳо ба гӯштигирӣ зиёдтар буд. аксар вақтҳо ман ӯро дар саҳни масҷид бо ягон ҳамсолаш даст ба миён медидам. вай гарчанде дар гӯштигирӣ бисёр маротиба мағлуб шавад ҳам, бо ин ҳама худро паҳлавон ҳисоб мекард. саропо чанголуд, пойлуч, сару тан дарида, вай давон ба хона меомаду аз модарам як бурда нон ё як каф зардолӯи хушкро гирифта, хурда боз ба кӯча медавид, то ки бо полвонҳои нав зурозмоӣ кунад. ман 6 сола будам, ҷураҳо доштам. мо ҳам ба бачагони калонсолтар тақлид карда гӯштӣ мегирифтем, аммо гӯштигирии мо аксар вақт бо занозанӣ ва доду фиғон меанҷомид. ҳарифони ман агар дар гӯштигирӣ маро ғалтонида натавонанд, аз кокулам гирифта мекашиданд. ман аз дард доду фарёд бардошта, маҷбур мешудам ҳатто ба ҳарифе ҳам ки аз ман камқувваттар буд, таслим шавам. ин ба ман бисёр алам мекард. ба назди модарам омада гирья мебардоштам. кокулча намехоҳам, бурида партоед, бачаҳои дигар кокул надоранд кӯ. модарам маро ба оғӯш гирифта аз сару рӯям мебусиду мегуфт: охир бачаҳои дигар худашон ба дунё омадаанд, ту бошӣ фарзанди талабида гирифтагӣ мебошӣ. ба дунё омадан чӣ бошад ва фарзанди талабида гирифтагӣ чӣ маъно дорад, ман намефаҳмидам ва дар дилам афсӯс мехӯрдам ки ба дунё худам наёмадам. дертар фаҳмидам ки падару модарам баъди Азизхон боз 4 фарзанд ёфта бошанд ҳам, ҳамаи онҳо дар хурдсолӣ вафот карда буданд. падару модарам пештар аз он ки ман ба олами вуҷуд оям, ғами умрдарозии маро хӯрда, сарамро ба мазори Идрис пайғамбар ниёз карда буданд, то ки агар ба ногоҳ худо ҷони маро гирифтанӣ шавад, ин пайғамбар ба ман шафоат карда ӯро аз нияташ гардонад. барои ин хизмати Идрис пайғамбар падарам ба вай як гӯсфанд ваъда карда будааст. кокул нишонаи ниёзмандии сари ман, дурусташ ҳуҷҷати қарздории падару модарам аз Идрис пайғамбар буд ва ман аз он кокул танҳо баъд аз адои қарз, яъне баъди гӯсфанд куштани падарам дар мазори пайғамбар, халос шуда метавонистам. хулоси калом, ман кокуламро мурданивор бад медидам. эҳтимол онро худам қайчӣ карда мепартофтаму, лекин модарам маро тарсонда монда буд ки агар ман онро пеш аз қурбонӣ кардани падарам дар мазори Идрис пайғамбар қайчӣ кунам, дарав мемурам. ман аз мурдан тарсида ба кокул даст намезадам. падарам бошад доим пул надошт, то ки гӯсфанд харида ба чатқал дар он ҷо бурда қурбонӣ карда маро аз кокули сабилмонда халос намояд. рӯзе аз рӯзҳо, тобистон, ман аз боғ ба ҳавлиямон барои аз модаркалонам хабар гирифтан омадам ва ба ӯ як харбуза бардошта овардам. амакам бо зану духтараш ва амазодаам Зебӣ ба сари полиз рафта буданд. дар суфраи таги садда модаркалонам монанди ҳамеша танҳо
нишаста чарх мересид. вай маро дарав аз шарфаи поям шинохт. собир туӣ? аз чархресӣ боз истода сарашро ба тарафи ман гардонда гуфт модаркалонам: ба шумо харбуза овардам, бибиам дода фиристодам. биё очаат гардад, дарав биё, маро оғӯш кун. маро ёд накардӣ барачаи очаш? ман туро ёд кардам. ман рафта аз гарданаш оғӯш кардам. вай бо дастҳои лоғари нотавонаш маро ба синаи худ пахш карда сарамро мебусид ва пуштамро мемолид. рав барачаи оча, кордро оварда харбузаатро куш. ман корд ва табақча оварда харбузаро кушта очаамро зиёфат кардам. илоҳӣ калон шавӣ, бадавлат шавӣ, мегуфт модаркалонам дар даҳони бедандонаш харбузаи мулоимро хоида хоида. ман ҳар рӯз дар болои ҷойнамозам шумо набераҳои азизамро дуо мекунам, ки худоё худовандо набераҳоямро дар паноҳи худат нигоҳ дор. агар бобоят зинда мебуданд, туро дида чӣ қадарҳо шод мешуданд. бобоят дадои туро аз писарҳои дигарашон нағзтар медиданд. сабаб ин ки дадои ту ба он кас ғамхору меҳрубон буд, ба гапашон медаромад. аз кӯча ба ҳавлӣ биёяд, аввал ба пеши бобоят медаромад, ҳолпурсӣ мекард. дадо ба ман хизмат нест? гуфта мепурсид. ба келинатон фармоям ширбиринҷ пухта биёрад. агар ба ягон ҷои дур рафтанӣ шавад, ба пеши бобоят даромада дадо фотиҳа диҳед, мегуфт. дар ҳамон ҷойҳои дур ҳам падарашро аз ёдаш намебаровард. вай аз чатқал ба бобоят ҳамон асҳои дар хонаатон истодагиро оварда буд. акнун дадод он асҳоро аз падарам ёдгорӣ гӯён табаррук медорад. ана аз барои ҳамин бобоят ба дадои ту аз писарони дигарошон дида меҳрубонтар буданд. як рӯз дар меҳмонхона он кас ба дадоят гуфтанд, ки писарам, ҳар вақт ту пеши ман дароӣ, ба пуштам офтоб мерасад. 6 бародари падарам аз модари дигар, аз зани якуми бобоям буда, ҳамаашон солхӯрда буданд. калонтарини онҳо Исохон баъди зан гирифтанаш ба Тошканд кӯчида, дар ҳамон ҷой ҳавлию ҷой карда, дигар наомад. дуюмашон бо оилааш дар деҳаи ҳамсоя истиқомат мекард. як нафарашон вафот намуда буд. 3 нафари дигарашон дар деҳаи мо меистоданд. ҳар 6 нафарро модаркалонам ба воя расонида хонадор карда бошад ҳам, онҳо ба вай бепарво буданд ва иззаташро ба ҷо намеоварданд. модаркалонам баъзан аз онҳо шикоят карда, аз бегуна ҳам бадтаранд, ҳеҷ намепурсанд, гуфта мемонд. амакҳои калоният суханашро давом дод модаркалонам. дар ҷавониашон аз ваҷҳи ин ки бобоят ба дадои ту меҳрубонтар буданд, дадоятро нағз намедиданд, бахилӣ мекарданд. онҳо бисёр маротиба дадоятро дошта заданӣ шуданд, аммо дадои ту ҷавон бошад ҳам аз онҳо зурдтар буд, чақон буд, худашро ба онҳо намедоронид. як вақт 6 бародар маслиҳат карда вайро заданӣ шуданд, аммо дадои ту аз байни онҳо зада баромада, ӯ ана вай сангро, модаркалонам бо ангушташ санги калонеро, ки якчанд пуд меомад ва дар пеши хоначаи худаш хобида буд, нишон дода, гӯё ки онро дида истода бошад. ана ҳамон санги калонро бо 2 дасташ бардошта, вайро ғайр аз падарат ҳеҷ каси дигар бардошта наметавонист. ба акаҳояш, кӯ наздик биёед, зада маҷақ мекунам, гуфта буд. онҳо бошанд тарсида ба дадои ту наздик наомаданд. дар офтоб сӯхта пухта аз сари полис давон давон Зебӣ омад. Зебӣ духтари амаи ман аст, ки як қабза кукулчаҳои майда майда бофтааш бодбезак бар ин ёзида, китву гардани нозукашро пинҳон карда меистод. намози пешин наздик буд.
зеби бояд барои таҳорати модаркалонам об оварда, баъд ӯро ба сари ҷойнамоз менишонид. вай рӯзе 5 бор ин хизматро анҷом медод ва дар ҳар ҷое ки бошад ин вазифаро аз ёдаш набароварда, сари вақт ба хона расида меомад. зеби дар сесолагиаш аз модар ятим монда, дар хонаи мо ва дар пеши модаркалонамон калон шуда буд. мегуфтанд ки падараш зинда аст, аммо зеби ӯро надида буд ва намешинохт. падари вай бо зани дуюмаш дар кадом деҳаи дуре зиндагӣ мекард ва ба духтараш тамоман бегона ва бепарво буд. зеби модаркалонамро ба сари ҷойнамоз нишониду баъд лухтакҳои навашро оварда ба ман нишон додан гирифт. ана ин ояам мешавад. зеби модари маро оя мегуфт. ин писарча ту ҳастӣ, ин духтарча ман. ояам маро китоби ҳафтияк мехононанд. зеби лухтаки калонашро дар курпача ҷой дода, худашро ва манро дар назди вай шинонид. овози моро шунида, аз кӯча ба ҳавлии мо ҷураҳои ман, Солеҳ ва Маҳмуд даромада омаданд. Солеҳ бачаи почадарози даванд аз думи аспон ба қил кандан усто ва аз он қил ба кӯзанаки гунҷишгирӣ сохтан моҳир буд. Маҳмуд бошад аз ҳамаи мо чусту чолоктар буда, гурбавор хазида ба болои дарахту бому деворҳо мебаромад ва кӯзанакҳоро дар гунҷишкхонаҳо ҷо мекард. ҳозир Маҳмуд як гунҷишкро дар даруни куртаи дарбеҳгинаш андохта оварда буд, ки ҳардам патарос мезад. Солеҳ бошад аз думи ким кадом аспи роҳгузар 5-6 тор қили дароз канда оварда буд. мо аз ҷӯи он тарафи кӯча лой гирифта оварда, аз қил ва кӯзанаксозӣ сар кардем. кӯзанак ин тавр тайёр карда мешуд. як пора лойро гирифта, тахминан ба шакли сабзӣ поёнашро васеътар ва болояшро бориктар карда, кулула намуда қолаб месохтем ва 5-6 тор қилро дар гирди он печонида тур мебофтем. баъд лойро мепартофтему мемонд ва турхалтачаи аз қил доми гунҷишгирӣ тайёр мешуд. ба ногоҳ гунҷишки Маҳмуд фарри карда аз таги куртааш баромаду ба пилтасабади модаркалонам даромад. Маҳмуд нуги қаноти вайро бурида будааст, парида рафта натавонист. гурбаи зеби як хез зада гунҷишкро ба дандон газида гурехт. Маҳмуд аз қафои гурба пеш карда ба хонае ки модаркалонам дар он ҷо намоз хонда истода буд, даромаданӣ шуд. зеби вайро даромадан намонд. Маҳмуд ба зеби часпида ӯро заданӣ шуд. ман тарафи зебиро гирифта ба Маҳмуд дарафтодам. Маҳмуд маро якто зада гурехт. ман аз дунболи вай сур кардам. вай ба девор ҷаҳида худро ба ҳавлии ҳамсоя партофт. ман ҳам аз девор ҷаҳиданӣ шуда будам, ки вай аз он тараф кокули маро гирифта кашиду аз дасташ сар надода истод. ман аз дард фарёд задам. баъд вай кокуламро сар доду гурехт. бозии мо ҳамин тариқ поён ёфт. бо айби кокулам ман аз он ҷангараи дилозор қасос гирифта натавонистам, на дил пур аз сӯзу алам ба боғамон баргаштам. дар он ҷо гирёну нолон ба модарам дарафтидам, ки кокулро намехоҳам, қайчӣ кунед. модарам ба ман тасаллӣ дода мегуфт: боз камтар сабр кун ҷони бибиш, дадояд аз Қирғизистон биёянд, гӯсфанд харанд, баъд аз он. намехоҳам гапи ӯро бурида гуфтам: ҳозир қайчӣ кунед? ҳозир намешавад охир, сарат ниёз аст. агар кокулатро ҳозир бурем, ту касал шуда мемурӣ. метарсонд маро модарам ва худаш ҳам аз гапи гуфтагиаш ба фаҳм афтода, рӯяшро ба як тараф гардонида туф-туф мекард. ман бошам асло мурдан намехостам, бинобар ин
кокул боз дар ҷояш мондан гирифт. дери нагузашта ман сахт бемор шуда мондам. таб гирифта хоб рафта будам. ба рӯям пуф-пуф кардани касеро ҳис кардам. ба зур чашм кушода нигоҳ кунам, бинам, ки як одами саладори бузриш дар сарам нишастааст. чашмонаш танг-танги обрав, гулӯяш борик буд. гулӯяш мисли тарошаки ба халта андохта бошанд баромада меистод. ин кас мулло дуохони маҳаллаи мо Зайниддин буд, ки ба ман дам меандохт. амаки Обидхоҷа ҳам дар он ҷо ҳозир буд. мулло баъди дам андохта шудан гуфт: тезтар ягон ҷондор кушта худоӣ кунед, набошад бача нобуд мешавад. аз пушти девор овози гирьяолуди модарам баланд шуд. ҳозир мо чӣ тавр худоӣ мекунем тақсир? охир падараш дар ин ҷо нестанд ку? мулло Зайниддин гуфт: ба падараш нигоҳ карда наистед хоҳар, бача нобуд мешавад, гуфта модарамро метарсонид. маълум шуд, ки сухан дар бораи куштани ҷондори ваъда кардашуда мерафтааст. зеро ки амакам дар ҷавоби сухани мулло гуфт: мазор дар чатқал аст, то он ҷо 2 рӯза роҳ, падараш нест, ба чатқал кӣ меравад? ҷондорро дар мазори пайғамбар куштан шарт нест. дарав ҷавоб гардонид мулло: дар ҳамин ҷо кушед ҳам шудан мегирад. арвоҳи он ҳазрат дар ҳама ҷо ҳозиру нозир. ҷондорро тезтар кушта маро хабар кунед. ман худам омада кокули инро бурида мемонам. гарчанде гӯсфанд ваъда шуда бошад ҳам, мо гӯсфанд надоштем. амакам ва модарам маҷбур шуданд ягона бузғолаи маро, ки бисёр дӯсташ медоштам ва худам мечаронидам, худоӣ кунанд. мулло Зайниддин бо 4 каси саладор омада бузғолаи маро хӯрда рафтанд. ғайр аз он каму беш 1 пуд орде, ки ғалаашро бародарам Азизхон аз хушачинӣ пайдо карда буд, онро низ худоӣ шуд. мулло Зайниддин дуо хонду қайчиро гирифта кокули маро бурида партофт. баъд аз он модарам ба рӯймоли Зайниддин ва ҳамроҳони ӯ нонҳои гарм печонида дод. меҳмонон онҳоро дар бағал гирифта баромада рафтанд. модарам аз қурбонӣ хотирҷамъ шуда бошад ҳам, хотири худаш ҷамъ нашуд ва тарсаш аз эҳтимоли мурда мондани ман кам намегардид. вай пайҳам 4 бачаашро гӯронда дилашро гиронида монда буд. ман сиҳат шуда хестам. акнун аз кокули зормонда ҳам халос шуда будам. лекин маро як балои дигари аз кокул ҳам бадтар поида истода будааст. ман аз борон гурехта ба новадон дучор шудам. рӯзе аз рӯзҳо модарам якбора ба ман аз ҳарвақта зиёдтар меҳрубон шуда монд. ҳатто рухсат дод, ки асои бобоямро гирифта бозӣ кунам. дар саҳни масҷид бо ҷураҳоям саргарми бозӣ будам, ки бародарам омада маро ба хона гирифта бурд. ба ҳавлӣ даромада дар айвони хонаамон 3 зани бегонаро дидам. зани 4-ум, ки модарам буд, ба меҳмонаш қиссаи боборавшанро мехонид. ман инро аз аввали суханони модарам донистам, зеро пештар ҳам қиссаро шунида қариб аз ёд карда будам. дар баробари пайдо шудани ман модарам гуфт: биё ҷони бибиш, ана ин холаҳоят ба ту савғотӣ оварданд. занҳо тоқии маро аз чормағзу писта пур карданд. яке аз онҳо маро дар бағал гирифта сарамро ба синааш пахш кард, гарм навозиш намуд. ҳайрон будам ба ин зани бегона чӣ кори ман маъқул шудааст, ки маро ин қадар навозиш мекунад. ногаҳон нармии гӯши ростам як чизи тез халида ҷазъи карда монд. садои фарёдмонанде бароварда даст ба гӯшам бурда бинам, ки дастам хунолуд шудааст. меҳмони модарам
бо меҳрубонии тамом ба гӯши ман як сӯзани ғафсро халонда будааст. ба ҷои хун баромада як пора намадро сӯзонида пахш карданд ва камтар хокистар ҳам пошида монданд. вақте ки захмам сиҳат ёфт, дар гӯшам гӯшовезе иборат аз як шадда муҳраи майда майда пайдо гардид. бо он гӯшовез бори якум ба кӯча баромада будам, ки бачаҳо маро миёнагир карда: «И ана Собир гӯшвор андохтааст. Собир писар набудааст, духтар будааст», духтарча гӯён ҳайёҳо мебардоштанд. аз ин бадтар чӣ мешавад? ман гирёну нолон ба назди модарам омада шикоят кардам, ки бачаҳо маро духтарча гӯён масхара мекунанд. гӯшворро дарав аз гӯшам гир, ки тобу тоқати онро надорам. модарам монанди ҳарвақта маро ба тасаллӣ додан даромад. масхара кунанд ҳеҷ воқеа не, ҷони бибиш. як бор дубор мекунанду дигар намекунанд. гӯшвор ҷони туро нигоҳ медорад. агар Азроил биёяд, мебинад, ки дар гӯша гӯшвор дорӣ, сонӣ вай: «Ман барои ҷони писарбачаро гирифтан омада будам, ин духтарбача будааст ку гуфта гашта меравад ва ту зинда мемонӣ». модарам бо ҳамаи чораю тадбирҳо маро аз дасти аҷал халос карданӣ мешуд. ман ҳам асло мурдан намехостам. бинобар ин хоҳу нохоҳ ба тақдирам тан дода гӯшворро дар гӯшам овехта гаштан гирифтам. аз барои зинда мондан ба хандаи бачагон ҳам тоб меовардам. бачагон ба ман на фақат духтарча гӯён ханда мекарданд, балки боз гоҳо аз гӯшворам гирифта мекашиданд, ки дарду озори ин аз кашида шудани кокул ҳам зиёдтар буд. як рӯз Маҳмуд аз гӯшворам гирифта чунон сахт кашид, ки қариб нармии гӯшам дарида буд, лекин маро ғайр аз сабр чора набуд. охир барои зинда мондан ба ҳамаи ин азобҳо тоқат карданам лозим буд. дар он вақтҳо падару модар ҳам ҳамин тавр фикр мекарданд ва худам низ ҳамин тавр фикр мекардам.